барселона ва реал мадрид барои Арда Гюлер рақобат доранд ки ҳикояи ҷолиби трансферии имсола мешавад. Арда аллакай аз суперситураи Туркия дар роҳи гузариш ба Аврупо қарор дорад. Рақобат барои имзои ӯ дар ҳоле идома дорад ки ӯ ҳанӯз 18 сол дорад. имрӯз оиди футболбози насли нав ҳарф мезанем ки ӯро Мессии туркӣ меноманд. хай чӣ гуфтан мумкин? ин бача махсус аст ва метавонад ки дар оянда легенда гардад. оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. барселона мехоҳад Арда Гюлерро харад. реал мадрид ба рақобати Арда Гюлер медарояд. псж мехоҳад Арда Гюлерро ба даст орад. ин гуна хабарҳо беист ҳар рӯз ба нашр мебароянд ва ба камиаш 11 дастаи аврупоӣ мехоҳанд ки Ардаро ба даст оранд. барселона, реал мадрид, псж, бавария, Боруссия Дортмунд, Лейпциг, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенхэм ва Ливерпул қариб ҳама Ардаро мехоҳанд. вале кӣ дар охир ба ҳадаф мерасида бошад? Арда Гюлер реал мадридро интихоб кардааст. дар баробари матраҳ кардани ҷузъиёт байни бошгоҳҳо, Арда се варианти идомаи корномаро дар мавсими оянда дорад. якум ин ки ӯ метавонад дар Фенербахче 1 соли дигар боқӣ монад. дуюм ин ки Анчелоти Гюлерро пеш аз мавсим ба тамринҳо ҷалб мекунад, то ин ки дар ҳайати асосии Реал мавқеъ пайдо кунад. сеюм ин ки Гюлерро метавонанд ба дастаи дигари Ла Лига барои касби таҷриба иҷора равон кунанд. он ҷо аллакай Реал Бетис хоҳиши гирифтанашро кардааст. варианти наздиктарин ин якумин аст. наздикони бозингар мехоҳанд ки ӯ як мавсими дигар дар Туркия таҷриба гирад. бе таҷриба барои ҳайати асосии Реал даъво кардан хело мушкил мешавад. шояд ки ӯ ба челленҷҳои ҷадид ҳоло омода набошад. Арда 25 феврали соли 2005 дар шаҳри Анкара ба дунё омадааст. аз соли 2014 то 2019 ӯ дар академияи Генчлибирлии таҳсил намудааст ки дар Туркия яке аз беҳтаринҳо номида мешавад. феврали соли 2019 Фенербахче бо ӯ шартнома ба имзо расонид. ҳамон замон Арда 14 сол дошт. дар 15-солагӣ ӯ ба дастаи то 19-солаи Фенербахче шомил шуда нақши асосиро ба худ гирифт. дар 22 бозӣ 10 гол ва 7 ассист ба номаш сабт кард. ҳамон сол Арда ба дастаи асосӣ ҳам дебют кард, замоне ки 16 сол дошт. ҳамин хел Арда ба худ диққати зиёдро ҷалб намуда 12 бозӣ гузаронид ки дар он 3 гол ва 3 ассистро дар 278 дақиқа ба самар расонидааст. мавсими охир барои Арда вақти бештар расид, зеро Месут Озил тарки даста кард. Арда ҳатто рақами 10-ро дар дастаи худ гирифт ва аз он вақт ӯ ҳамеша дар ҳайати асосии Фенербахче шомил мешавад. 6 гол, 7 ассист дар 35 бозии анҷом дода. Ардаи 18-сола дар ҳолатҳои зарурӣ ба майдон мебарояд ва бозиро ба фоидаи дастааш анҷом медиҳад. бо ин сабаб ӯро аксаран ҷокер меноманд. Мессии туркӣ мавсими 2022-2023 рекорди худро ҳам дорад. бо голи задааш ба дарвозаи Динамо Киев ӯ чорумин ҷавонтарин бозингаре дар Лигаи Аврупо гашт ки ҳам гол ва ҳам ассистро дар як бозӣ кардааст. Ардаро ба синни хурдаш нигоҳ накарда ба тими миллӣ даъват доранд. ҷолиб аст, зеро ӯ қаблан дар дастаи то 17-сола баромад мекард. Арда бозингаре аст ки дар чанд мавқеъ метавонад баромад кунад. мавсими гузаштаро бинем агар чунин рақамҳо мебароянд. вингери рост 36%, нимҳимоятгари рост 35%, ба қавле Арда 71% вақташро дар канори рости ҳамла мегузаронад. нимҳимояи марказӣ 19%, ҳамлагар 5% ва нимҳимояи ҳуҷумкор 4%, яъне ҳамагӣ 27% дар маркази хатти ҳуҷум кор мекунад. вингери чап бошад 1%. стили бозии Арда дар топ 10 дохил мешавад ва ба ҳамин сабаб ӯро Мессии туркӣ меноманд. баъзе скаутони футболӣ бошанд ӯро ба Педри монанд мекунанд, зеро ӯ ҳам дар маркази майдон хуб баромад мекунад. мутахассисон ҳунари Гюлерро аз синну солаш бештар баҳо медиҳанд. Арда тӯпро моҳирона идора мекунад ва амалҳояш фоидаовар ҳастанд. мисли дигар дастаҳо Реал ба хулосае омад ки харидани таланти ҷавон ҳоло саривақтӣ аст, замоне ки барояш маблағҳои кам талаб карда мешавад, вале мадридиҳо то куҷо ба Арда эҳтиёҷ дошта бошанд.
албатта он ҷо якчанд сабабҳо аст ва мо асосиашро ба шумо гуфтан мегузарем. аввалан барои сину сол. Арда 18 сол дорад ва ояндаи хубе ӯро интизор аст. Илова бар ин, ӯ ҳунареро дорад ки Анчелоти аз бозингарони нимҳимояи худ имрӯз талаб дорад. Партофт ва пасҳое ки дифоъгарони рақибро дар ғафлат мегузоранд. Гюлер бо ҳисоби миёна аз ҳама бештар ҳолатҳои голзаниро дар Туркия созмон дода тавонист. Акнун маълум мешавад ки чаро Анчелоти ва Перес ӯро мехоҳанд. Охир ӯ дар оянда ситораи футболӣ бояд шавад. ӯ ҳама шароитро барои Месси ҷадид шудан дорад. Агар Ардаро дар Реал Мадрид дидан хоҳед, лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.